Духтарако и коляскара фасониша бинем 3 в одном. Духтаро ҳам зимистона гӯем, ҳам тобистона. Духтарако автокресло низ дорад. Автокресло сумкача дорад. Духтарако беҳад хушрӯй. Я бурдунша нишон тиёма. Небидин духтаро кнопкаша мекушоем. Болоша дидем, кушода кардем. Нархаш да ҳама ҷо 2200 сомон дар ин мағоза бошад. 1650 сомон ай духтарако. Алакай и вайшидак. ина духтаракои коляска ҳам шиштанак мешавад, ҳам хобаки. Кӯдак бедор бошад, хай мешинонем. 1650 сомон чуна ки гуфтам нарх шад духтаро. Бозу нишон метем сумкачаша де хушрӯка духтаро автокреслаш беҳад лозими. Ина снимаиши ам буда, снимаиши духтарако бо и чанд тараф хулосато мехурдай. Хеле кихтонда удобнай, ҳаму хел мегирен духтарако. Хай тагишта ин байшам ҳастай. Ягон сумкача, ягон чи дигар мемонад. Доставка низ чунон ки гуфтам духтарако доран нашоти доставка хоҳиш мекунем дар WhatsApp савдогар нависен. Я бор дига суроғаро мефаҳмонам бозори Корвон, корздани Корвонсити худаш подвал не якум ошона мешавад. Касе да суроға нофаҳмоай маълумоти бештарро аз WhatsApp хичон мегирен. Духтаракони коляскара фасониша биден ия ҳам борои брендан духтаро 3 в 1 автокресло дорад. Ба духтарако ишам биден чихе хушро. Ишам навараждони ира кушода мешавад ягон чиша бинем. Агар бор нишон тем. Качество и духтарако беҳади бад фасон. Ира хай ай наздик бинем бад мефаҳмем шумо. Кожаи оригиналай духтарако тоб мехӯрад гуфтем. Корзинаш духтарако 360 градус тоб мехӯрад. Хай хулоса чунане ки гуфтам борои брендай духтарако да ҳама ҷо 5500 сомон чанд гуфтем шумо? 4500 сомон духтарако дар ин мағоза аксия қати духтарако хеле грандиозни аксия баъзе вақто мешавад. Ина касе да доставка дар корай марҳамат чунане ки гуфтам маълумоти бештара ай WhatsApp рӯи экран буда мегирен. Хайне кушода мешавад и бовар ки оригинал дастам қувват намекунад тела кунам диден духтарако. Ҳам штанаки мешавад, ҳам хобаки, хобаки мешавад, штанаки мешавад. Ба духтарако ина дасташ диден чихе хушрӯ тобхол. Дасташ пешу пуш бурда меша. Хай хулоса хутунда удобно мегирен. Ход ин тараф ҳай мекунен, хой на ин тараф шай мекунен. Мана. Даст духтарако дасташ пасту баланд мешда. Балонушон духтаро резин, качествоаш духтаро аҷоибот фасон. Доставка доран духтаро, доставка Россия дорад аст? Не. Фақат Тоҷикистон доставка бидай духтаро. Духтарако боини коляску ҳастай двойка ай фирмаи Hotmon. Я наздик нишон метем бинен. Ирам духтарако кожаш оригиналай аҷоибот хушра. Ирам ҳамчунин 360 градус тоб мехӯрад. Дасташ духтаро ҳам пасту баланд карда меша, ҳам пеш оварда меша, ҳам қафо. ҳозир дар қафоай. Нигоҳ кунед духтарако чихе хушро. И иҷаш тоб мехӯрад гуфтена? ҳамунҷаш ҳам тоб мехӯрам, дасташам пеш қафо меша. Ина духтаро ин аз як функсияшо нишон метиҳам бинем. Дасташ пеш қафо шид. Ҳам оригинала 360 градус тоб. Ина духтарако баъзрӯ кӯдаки хоба нороҳат намекунем. Хулоса ирам аҷоиб хушрӯ бори брендай духтаро турки качествоаш хушрӯ ба духтарако. Иёш чанд сомон гуфтед? 5500 сомон духтарако. Ай нархҳои центр хеле фарқият мекунад. И замок дора ба хелом ки баям болош маҳкам мешавад. Ира давайс мемонем ишан давай. Аҳа, фаҳмо. Ин хулоса иш двойка духтаро касе доставка дар корай марҳамат метонен нависе. Ба духтаракони намуд шезолнушон ҳастай чанд та расветка дора. Баъд нарх навошон ай бозор фарқ мекунад ба хотири качествоаш духтаро. Качествоам чанд намуд мешавад? 2-3 качество мешавад, лекин качествои асосии якум сорташ ҳамия духтаро кожаш хушрӯй, материалаш яъне хушрӯй, пластмасса кошам хушрӯй, ина игрушка дора духтарако. Нархш 150 сомон, 6-7 расветка дора. Ина болода нишон метиҳам бинен. Сами главни мода качествои духтаро ами чизи безеба ҳама харидорӣ мекунанд, лекин дарав мешканад. Як та гирен, чанд та кӯдака калон мекунен. То чанд сола истифода бурда? То якним сола кӯдака истифода бурда мешавад. Метонен хоб кунед, метонен авқоти нишона уже калонак мешавад, ҷои авқоти хоб кунӣ хулоса и чанд тарафа, чанд та рола бозӣ мекарда. духтарако мошин чора бинед чихе фасонак. Да иҷа қариб бовар кунед
200 намудай ҳамаира дона ба дона нарх гуфтаю ки нишон додан наметонам. чуноне ки гуфтам ватсапшон дар менависен, шумо дар отдельный сурат мепартен. Баъд чизга мехом қайд кунем, хоҳиш мекунам духтарҳо касе конкретно харидора ҳамо бинависам, мақсад ки савдогарам вақти холӣ надора, вақти пурқимати хитона ва ай савдогарам нагирем. Нарху наво сар мешад ай 850 сомон то 4000 сомона. иҷода мошинчиҳошон ҳастай духтаро. хай чанд намудаи вариантҳои аҷоиб бисёр доранд. ина як абзор кунем бинен. духтаро хушругии мошинчиҳоя бинен. сар мекунам ами нархи ира метонем гуфта. нархш 2000 сом. на и вариант 2000 сомон духтаро. и галенвагел чанд бошад? лицензиони бида духтарако 2500 сомон. красни барои духтарако. ина и вариантошам хушру. иё 2300 сомон духтаро и варианто. ани майдачош чанди бошанд? 1400 сомон и вариантошон. полисейский чи? 1000 сомона уж 850 сомон. 1000 сомон 850 ие? анҷи калонмайда я? калонмайда нест, просто пешиш мерседес ва контракт оди тарак. хулоса духтаро ба мошинои ҳозира баробар мекунем. электромобилу газу бензин қарида. ана мехел бидай. ба и вариантча бинен чи фасонай духтарако. и чанд бошад? 1000. иам 1000 сомон полисейский. хай як кудакай. Ҳона бо 850 сомон. у варианти арзонтаршон духтарако. варианти арзон 850 сомон духтарако. хай даҷа ба ду кудакам ду тагав я тага мешада? ду кудакиштаги я так. ина духтаро. и ду тагош чанд мешавад? я нархи ча мегуфте? 1600 сомон сар мешад то 4000 сомон духтарако. ҳастай чуноне ки гуфтам ватсапи савдогар дар рӯи экрана маълумоти бештаро низ айхчон мегирен. ин мошинчаро шамлен хе фасони қадимӣ. духтарако не колескои дрона бинен. и чандта условиёш ҳастай ҳоз нишон метиҳем бинен. ду намуд нархай духтаро даҷа 1500 буд? 1500 сомон качестваш хушрӯи бадай. баъд ина 850 сомон гуфтан. ба и вариантошам ҳастай. хулоса касе да варианти арзон дар кора метавонем варианти арзонтараш бихарем. касе да качестваи хушрӯш дар кора ина бидем пасту баланд меша аллакай. ин якум функсияш. ина кушода шуд, шиштанак шуд, хобакӣ шуд. хулоса чандта функсия дорад. и боронда аллакай рутон болоша маҳкам мекунем. хулоса беҳад вариантош бисёрай. ҳам удобни нархаш 1500 сомон. чуноне ки гуфтам доставка доранд. корзинаш то мехӯрда. ҳам метавонед тарафи рутон кунед, ҳам метавонед тарафи роҳ кунед. мақсад ки рӯ дар рӯ нигоҳ накарда будак тарафи роҳ нигоҳ карда раванд. ина духтарако диден аҷоибот хушрӯ. качествашам маълума ки беҳади бад хушрӯай. доставка ҳаст духтаро. нашоти доставка дар ватсап нависен. ина духтарако боҷида столчи кармени барои кӯдако ҳастай. хонада аллакай кӯдакоро дар бари хитон метавонем ба ҳазур бишонем. кар меткунем. и ховравакам када мешидай, шиштанакам мешидай духтарако. паст баланд ҳама намуди функсияро дорад духтарако. нархи и духтарако 900 сомонай. ани вариантош ҳастай 1450 сомон ин 1350 сомон и вариантош бо 1450 сомон и вариантош. иёрам ҳамчунин хоб рафта мешавад, паст карда мешавад, баланд карда мешавад. хулоса чандта функсия дорад. иё оригиналоша духтарако. качествои фасон дар кор боша марҳамат. баъд метавонед ба цвети мебелои хонатон гирен. цветошон ҳастан духтаро диден. айнам доставка дорад. духтаракони вариантҳои шезлоношон ҳастай. нигоҳ кунед электрония. иёрам аҷоибот вариантҳои хуб. нарху наво сар меша ай 750 сомон то 1500 сомон, 1100 сомон, 850 сомон и вариантоша духтарако. иёрам аҷоибот хушрӯй. бо як хелша нархшам нагуфтам духтаро. ватсапи савдогара мемонам. маълумоти бештар ай савдогар мегирен. модари тайёр мераен ай паси кор мешавен гудакуро кар меткада худаш меджимона хоб мекунад. чуноне ки гуфтем электрония иназ симшон духтарако даст мезанем ба ҳазур модарои хитои гудакуро то дода хоб мекунанд. ана нашоти доставка дар ватсапи рӯи
экран бинависед духтарако. Доставка фақат Тоҷикистон дорад духтаро. Не касе доставка мехоҳад метавонед дар WhatsApp рӯи экран бинависед. Духтарако боҷида карубел ҳастай. Нерам бинед чӣ хел баланда ки хушрой. Нархуш 1400 сомонай. И вай дорад, матрас дорад. Матрас оддени барои коляска. Аҳа. И духтарако дарунаш ҳозир не қадар барои кӯдаки майда ҳай. Бо ира снимат мекунена. Алка чуқур меша барои кӯдакои калон. Ай модель як расветка ҳай бахайлом 1000. Ҳа расветка дорад духтаро бо WhatsApp шонда нависен сурат непартоян 1400 сомон и вариантошай. Баъд дига бо инҷида дига варианто ҳаст ё чанде? Ё электронича, ҳа? Ё электрона ба тагш бо то куна чуқур мешава. Умника челя кӯдак чон гирист. Вақте гирья карди автоматик чам меҷумона. Ба овоз гирья. Меҷумона музика. И чанд сомон? 1700. И вариантиш 1700 сомон буде духтарако. Хулоса 1200 сар меша. И варианто чи? 1500 сомон духтаро бо ман ҷида як обзор мекунам шумо бинед. Чизе ки маъқултон мешавад WhatsApp шонда нависен отдельно када шумода сурат мепартоян. Дидед? Дидед? Тагишта на либосакои кӯдакора мемонен. Аҷоибот удобна. Баъд не вариантош ҳаста боро нишон мечим бинед. И чӯби вариант ча духтарако. И карбека и чӯбиш чандай? Ина духтарако чӯбиш 1500 сомон будай. Дидед ҷимон хушруб дай хай вариантча. Нишам и вариантчам беҳад фасонак. Иҷа кӯдака вай мекадай. Мемонда хай хулоса сахт мекадай барои наҷум бидана. И вариант чанд сомон бошад? Ям 1500 сомон духтарако. Ҳамашон духтаро функсияи худшона доранд. Шумо WhatsApp шонда нависен видео када мепартоян мақсад функсияшона мефаҳмон. Ёки занг мезанен гап мезанен.